онҳо зиндаанд. рафта ҳамашонро кушед. зуд бошед. ошиқ, кӯмак кунед. кӯмак кунед, қумандон. ошиқ, ман дар зери мошин мондам. бачаҳо, кӯмак кунед. қумандон, бо ҳисоби се. кешали. бачаҳо, истед, истед. навашкар, мошин зер кардааст. навашкар, ҳаракат намекунад. навашкар, биёед. биёед. якҷоя. як, ду, се. навашкар, навашкар, навашкар. қумандон, хуб ҳастӣ? захм дорӣ? хубам қумандор. хез навашкар. акай мансур, мошин аз ҷоаш намеҷумад. ин хел намешавад. бачаҳо, як бори дигар. се. диққат, диққат. фаромонед, душманонро бикушед. ман инҷоям. шикорчӣ, бо диққат бош. шикорчӣ, ин тавр намешавад.